чиовардаги кондитсионер тони нархҳоро арзон кардаги дар моҳи шарифи рамазон боварка бепулш кардаги кондитсионери 24 куба нархш 5000 сомон установка дастсафкаш ройгон ҳисоби магазин мешавад бо хубиш чия ки бародаро моториш инвекторай фирмаи барсай патрубко ҳамаш медӣ мешавад дар қои пасту баландам кор мекунанд. Баъд як чизи дигарам гуфтанам бародаро дар ҳамин видео комментария кадобе бисёр лайк мегирад 200 сомон айнои магазини Сафархон падарка мешавад ё 200 сомон ҳам мегирӣ ё ки 200 сомон чизе ки бихоҳӣ ҳаминҷа мегирӣ то арзиши 200 сомон. Хулоса дастгира фаромӯш намекунем. Адреси магазин мо мепурсиданд. Адресомон болои Хитои бозор мешавад. Ина домои нав рӯбаруи домои нав мешавад болои Хитои бозор. Ана ё ки ресторани Нозанин бигем пеш ресторани Нозанин да магазини Сафархон бигем ҳамаи шонтон метавад. Хулоса дар номери болои кам мондагӣ дар WhatsApp муроҷиат кунед. Иншоалло ба ҳар як шумо дастсафка мекунем. Ва худованд нигаҳбон.